салом ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи Баҳористон пайвастанд. ин барномаи матин аст ки бо мақсади ҳарчи бештар ҷалб кардани кӯдакону наврасон ба варзиш ва таҳкими тарзи ҳаёти солим таҳия мегардад. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар меҳмонии толори барҳавои спитамени деҳоти дуобаи ноҳияи Варзоб қарор дорем ва тасмим гирифтем ки то шумораи навбатии барномаи матинро бо варзишгарони толори варзишии мазкур ки маҳз дар анаҳамин толор аз рӯи намуди гӯштини дзюдо машқу тамрин мекунанд манзуратон намоем. ёдовар мешавем ки барномаи матин бо дастгирии толори варзишии спитамени деҳоти дуобаи ноҳияи Варзоб таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш шуморо бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи матин шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии таҳти рақами 1 Муҳаммади Абдукарим. муҳаммади Абдукарим сокини ноҳияи Варзоб мебошад. муддати 1 сол аст ки дар толори варзишии спитамени ноҳияи мазкур нозикиҳои гӯштини ҷудо ва миллиро аз мураббӣ Акбаршо Одинаев меомӯзад. вай дар 5 мусобиқа ширкат варзидааст. аз ҷумла дар мусобиқаи нахустин мақоми сеюмро касб кард. дар сабқати навбатӣ хубтару беҳтар қувваозмоӣ карда мақоми дуюмро гирифт. аз паҳлавонони маъруфи тоҷик иштирокчии бозиҳои олимпӣ дар Бразилия Комроншоҳи Устопирионро меписандад. дар мактаб бештар ба омӯзиши забони модарӣ диққат медиҳад. иштирокчии таҳти рақами 2 Муҳаммад Исматов. муҳаммад Исматов сокини ноҳияи Варзоб аст. тӯли 1 сол аст ки нозикиҳои гӯштини ҷудоро аз мураббӣ Ҷамшед Қурбонов дар толори варзишии спитамен меомӯзад. мавсуф 2 маротиба қувваашро дар майдон санҷида 1 бор ба гирифтани мақоми аввал мушарраф шудааст. номбурда дар сабқати гӯштини миллӣ низ ҳунарнамоӣ мекунад. аз гӯштингирони маъруфи тоҷик Комроншоҳи Устопирионро меписандад. мехоҳад ба мисли устодаш Ҷамшед Қурбонов мураббӣ шавад. аз фанҳои мактабӣ бештар омӯзиши математика ва химияро дӯст медорад. иштирокчии таҳти шумораи 3 Фирӯз Саидов. фирӯз Саидов сокини ноҳияи Варзоб мебошад. муддати 6 моҳ аст ки дар толори варзишии спитамен машқ мекунад. қоидаҳои гӯштинро аз мураббӣ Ҷамшед Қурбонов омӯхт. номбурда дар зарфи фаъолияти начандон тӯлонӣ 3 маротиба вориди рақобат шудааст. аз ҷумла дар мусобиқаи нахустин ҷоизадор шуд. дар мусобиқаи навбатӣ ғолиб омад. аз паҳлавонони маъруфи тоҷик ҷоизадори бозиҳои олимпӣ дар шаҳри Пекин Расул Боқиевро меписандад. дар мактаб ба фани забони англисӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. иштирокчии чорумии барнома Довуд Холмаҳмадзода. довуд Холмаҳмадзода сокини ноҳияи Варзоб аст. варзиш ва тарбияи ҷисмониро дӯст дошта доимо ба обу тоб додани бадан машғул аст. аз намудҳои варзиш бештар ба гӯштини ҷудо шавқ дорад. вай 12 медал дорад. аз ҷумла дар 10 сабқа шаҳди пирӯзиро чашид. мавсул қувваозмоиро дар мусобиқаи кушоди ноҳияи Мастчо гузаронида ҷойи дуюмро касб кард. аз гӯштингирони маъруфи тоҷик Темур Раҳимовро меписандад. ба омӯзиши фанҳои математика ва англисӣ шавқи беандоза дорад. иштирокчии таҳти рақами 5 Шукрулло Одинаев. шукрулло Одинаев сокини ноҳияи Варзоб мебошад. тӯли 3 сол аст ки нозикиҳои гӯштинро аз мураббӣ Акбаршо Одинаев меомӯзад. вай 14 медал дорад. номбурда дар мусобиқаи ноҳиявӣ ширкат варзида ҷойи 1-умро соҳиб шуд. дар мусобиқаи шаҳри Кӯлоб беҳтарин гашт. аз паҳлавонони маъруфи тоҷик Саидҷалол Саидовро меписандад. аз фанҳои мактабӣ бештар ба забонҳои хориҷӣ русӣ ва англисӣ диққат медиҳад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Меҳроби Акбаршо. меҳроби Акбаршо сокини ноҳияи Варзоб мебошад. муддати 6 сол аст ки зери роҳбарии мураббиён Акбаршо Одинаев ва Ҷамшед Қурбонов тамрин мегирад. номбурда дар якчанд мусобиқаи гӯштини ҷудо ширкат варзида борҳо ба гирифтани зинаи ифтихории аввал мушарраф шудааст. аз ҷумла дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ зафар ёфт. дар сабқати шаҳри Кӯлоб беҳтарин шуд. вай номзад ба устоди варзиш аст. мақсад дорад ки дар оянда шарафи варзиши тоҷикро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифӣ намояд.
инак мегузорем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. Номзад ба устоди варзиш Идибек Амиршоҳ, мураббӣ Рашид Идиев, дӯстони азиз, шарти аввали барнома яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад. Барои иҷрои ин шарт Муҳаммади Абдукаримро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, шарти аввали барномаи матин бо уштаки довар оғоз гардид. ин Муҳаммади Абдукарим аст ки машқи ҷисмониро иҷро карда истодааст. албатта дӯстони азиз, ин яке аз машқҳое мебошад ки барои ҳамчунин гарм сохтани бадан хело мусоидат мекунад ва варзишгарон айни ҳол барои гарм сохтани бадани худ маҳз ана ҳамин шарт барномаро шурӯъ карданд ва ин шарт фикр мекунам на он қадар барои иштирокчиёни мо шарти мушкил аст. онҳо танҳо метавонанд ки ана ҳамин қувваву нерӯи худро дар ана ҳамин шарт бисанҷанд ва мебинем ки Муҳаммади Абдукарим ин амалро хело хуб иҷро карда истодааст ва дӯстони азиз, албатта иҷрои ана ҳамин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои миён хело таъсири мусбат мерасонад. албатта ин амалро ҳар як варзишгар метавонад ки иҷро намояд ва ҳамзамон алоқамандону дӯстдорони варзиш метавонанд ки ин амалро иҷро намоянд. шумораи ададҳо ба 40 наздик шуда истодааст. Муҳаммади Абдукарим амали мазкурро 40 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Муҳаммад Исматов. бинандагони гиромӣ, иштирокчии таҳти рақами 2 Муҳаммад Исматов аст. хуб мебинем ки ин варзишгар чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. аз оғози шарт мо мушоҳида намудем ки Муҳаммад Исматов озод аст, дар иҷрои шарт худро озод ҳис карда истодааст ва маҳз ба ан ҳамин восита машқи ҷисмониро иҷро намуда истодааст. дӯстони азиз, барномаи матинро аз толори варзиши спитамени деҳоти дуобаи ноҳияи Варзоб манзури шумо гардонида истодаем. дар ин толори варзиши мазкур тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ки сокинони ин деҳот бе ягон мушкилӣ метавонанд ки дар ана ҳамин толори варзишӣ машқу тамрин кунанд, бадани хешро обу тоб бидиҳанд. шумораи ададҳо ба 30 наздик шуда истодааст. ин ҳоло оғози барномаи матин аст, яъне шарти аввали барномаи матин аст ки барои варзишгарон на он қадар шарти мушкил аст. варзишгарон метавонанд ки дар ин шарт ҳарчи зиёдтар имтиёзи зиёдро яъне соҳиб шаванд, зеро дар пеш онҳоро як қатор шартҳои каме мушкилтар мунтазир аст. аллакай мо мебинем ки Муҳаммад Исматов хаста гардидааст, зеро ӯ аллакай тавонист ки мувофиқи анаму қувваву нерӯи худ ин амалро иҷро намояд. дӯстони азиз, Муҳаммад Исматов машқи ҷисмониро хело хубтару беҳтар ва зиёдтар, яъне 130 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Фирӯз Саидов.
инак иштирокчии таҳти рақами 3 омодааст барои иҷрои ин шарт ва бо шаки довар аллакай ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки иштирокчии навбатии Фирӯз Саидов чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. бинандагони гиромӣ, албатта дар толори варзишии спитамин маҳз ана ҳамин варзишгарон машқу тамрин мекунанд, яъне аз рӯи намуди гӯшини дзюдо ки борҳо дар мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ низ ширкат варзиданд ва сазовори мақомҳои намоён шуданд. ва имрӯз бошанд онҳо дар барномаи матин на аз рӯи гӯшини дзюдо, балки аз рӯи варзиши вазнин, боди билдинг ва пауэрлифтинг онҳо қувваи худро месанҷанд. ва мо итминони комил дорем ки ин варзишгарон аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт ба хубӣ мебароянд. шумораи ададҳо ба 120 наздик шуда истодааст. 120 аҳсан мегӯем ба ин варзишгар ки кӯшиш карда истодааст, ҳаракат карда истодааст ки дар шарти аввали барнома фаъолиятии худро нишон бидиҳад. 126 шумораи ададҳо ба 130 наздик шуда истоданд. дӯстони азиз, фикр мекунам барои Фирӯз Саидов кифоя аст, зеро аллакай ана ҳамун қуввае ки дошт сарф гардид. дӯстони азиз, Фирӯз Саидов бо кӯшишҳои зиёд тавонист ки ин амалро 135 маротиба иҷро намояд. навбати Довуд Холмаҳмадзода фаро расид. иштирокчӣ таҳти рақами 4 омода аст ва интизори уштаки довар аст. акнун мебинем ки Довуд Холмаҳмадзода ба шарти барнома пардохт. иштирокчӣ таҳти рақами 4 аст. ин варзишгар хеле озод аст, худро озод ҳис карда истодааст ва озодона ин амалро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, ин яке аз амалҳое аст ки фикр мекунам ки бе роҳбарии мураббиам ҳар як шахс метавонад ки ин амалро иҷро намояд. зеро ин машқ на он қадар машқи вазнин аст. он машқҳое ки бо таҷҳизотҳои вазнин ҳар як шахс иҷро мекунад. он амалҳоро маҳз ана ҳамун амалҳоро бояд бо роҳбарии мутахассисон, бо роҳбарии мураббиён иҷро намоянд. зеро онҳо ба худ як нозукие доранд ва каме иҷрои он амалҳо вазнинтар аст. 136 аллакай рақибони худро гузашт. яке аз рақибони пешсафи ӯ ин Фирӯз Саидов буд ки ӯро гузашт. офарин мегӯем ба ин иштирокчӣ. бинед ки дӯстони азиз бениҳоят хаста гардидааст. аҳсан. дӯстони азиз, Довуд Холмаҳмадзода бо амали хеш ҳамаро дар ҳайрат гузошт. яъне ӯ тавонист ки машқи ҷисмониро 140 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Шукрулло Одинаев.
اشتراکی تحت رقم 5 با شرط برنامه پرداخت. دوستان عزیز، بار دیگر یادرس می‌شویم که برنامه متین‌رو از تالار بر هوای سپیتامین دهات دوبه نویه ورزاب منظوری شما گردانیده شدیم و محض در برنامه امروزه متین ورزشگران تالار ورزشی مذکور شرکت ورزیده شدند و بار دیگر قید میکنیم که این ورزشگران در این تالار ورزشی از روی نمودی گوشتنی дзюдо مشق و تمرین میکنند. شماره عددها با 45 رسید. دوستان عزیز، شکرالله اودینف موافق قوا و نیروی خود این عمل را 45 مرتبه اجرا نمود. توجه میکنیم با استعداد مهراب اکبرشاه. اشتراکچی نهایی برنامه با شرط برنامه پرداخت و اکنون میبینیم که این اشتراکچی چگونه این عمل را اجرا میکند. البته دوستان عزیز، هر یک قهرمانی، هر یک مقام عمل رو صاحب شدن از خود ورزشگر وابستگی زیاد دارد. هر یک شخص اگر چقدر که کوشش نماید، حرکت نماید، میتواند که به هدف اصلی خویش برسد. شماره عددها با 140 رسید. احسن میگوییم با مهراب اکبرشاه. بینید که خیلی خوب این عمل رو اجرا کرد. احسن. دوستان عزیز، در شرط اول برنامه همه اشتراکچیان مشق جسمانی رو از عدد 100 هم زیادتر اجرا نمودند، ولی از میان آنها مهراب اکبرشاه این عمل رو خوبتر و بهتر اجرا نمود. дар шарти аввал меҳроби акбаршоҳ аввалӣ шуда соҳиби 10 хол шуд. довуд хол маҳмадзода бо 9 имтиёз дар зинаи дуюм қарор гирифт. фирӯз саидов ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. муҳаммад исматов дар зинаи чорум, баъдан шукрулло ва муҳаммади абдукарим қарор гирифтанд. ورزش گروی سلامتی بوده، شخصی با اون مشغول شده رو میتواند که همه وقت جوان و سالم، نیرومند و قوی اراده نگاه دارد. اینچنین ورزش رو راهی رسیدن به صلح و وحدت و دوستی نیز مینامند. اینک دوستان عزیز، رسیدیم به شرط دوم برنامه. شرط نوبتی ارغامچین برای میباشد. نگفته نماند که ورزشگران گوشتن طرز جودو این عمل رو منتظم در مشق و تمرین های خود اجرا میکنند. برای اجرای این شرط محمد عبدالکریم رو دعوت میکنیم. اینک دوستان عزیز، میبینیم که اشتراکچی تحت رقم 1 چگونه این عمل رو اجرا میکند. روزا است که هرچی زودتر باید این عمل رو اجرا نماید، زیرا وقت سپری شده است. هر یک ورزشگر از روی وقت میتواند غالبیت صف را به دست بیارد. محمد عبدالکریم عمل مذکور در مدت 13 و 174 ثانیه اجرا نمود. توجه میکنه با استعداد محمد اسمتوف. دوستان عزیز، میبینیم که این اشتراکچی در مدت چند ثانیه با ارغامچی میبراید. یادرس میشویم که درازی ارغامچی 5 متر رو تشکیل میدهد.
муҳаммад исматов амали мазкурро дар муддати 9 аз 158 сония иҷро намуд. навбати фирӯз саидов фаро расид. дӯстони азиз, ин яке аз амалҳое аст ки аз ҳар як варзишгар зиракиву ҳушёриро талаб мекунад. бояд иштирокчиён ҳарчи зудтар ва дар муддати кӯтоҳ ин амалро иҷро намоянд, яъне ба арғамчин бароянд, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. ғолиб танҳо аз рӯи вақт муайян мегардад. зудтар бошед. иҷрои шарти фирӯз саидов 13:37 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати довуд холмаҳмадзода. инак довудро мебинем иштирокчии таҳти рақами 4 дар муддати чанд сония ин амалро иҷро мекунад. бори дигар хотиррасон менамоем ки дарозии арғамчин 5 метрро ташкил медиҳад. мебинем ки суръати довуд на чандон баланд аст. иҷрои шарти довуд холмаҳмадзода 15:95 сонияро ташкил намуд. навбати шукрулло одинаев фаро расид. инак омодагӣ мебинад ва сипас бошта ки довар ба арғамчин мебарояд. шукруллоро зарур аст ки ҳарчи зудтар ба арғамчин барояд, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. дӯстони азиз, албатта дар ин шарт боз ҳам ёдрас мешавем ки аз ҳар як шарт зиракӣ ҳушёриро талаб мекунад. шукрулло одинаев тавонист ки амали мазкурро дар муддати 11:43 сония иҷро намояд. навбати меҳроби акбаршоҳ фаро расид. инак иштирокчӣ таҳти рақами 6 ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки меҳроби акбаршоҳ бо суръати баланд ба арғамчин баромада истодааст. аҳсан мегӯем ба ин варзишгари хурдсол. меҳроби акбаршоҳ амали мазкурро дар муддати 11:78 сония иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт муҳаммад исматов ғолиб омад. дар шарти дуюм тағйирот ба назар нарасид. меҳроби акбаршоҳ бо 18 имтиёз садрнишин аст. муҳаммад исматов 17 имтиёз дорад. фирӯз саидов соҳиби 15 хол буда, шукрулло низ дорои 15 имтиёз аст. довуд холмаҳмадзода бо 14 хол зинаи панҷумро аз они худ кард. тамошобинони азиз, барномаи матин аз толори варзишии спитамени деҳоти дуобаи ноҳияи варзоб идома дорад. инак расидем ба шарти сеюми барнома. шарти навбатии машқи бодибилдинг мебошад. барои иҷрои ин шарт муҳаммади абдукаримро даъват мекунем. дӯстони азиз, инак мебинем ки варзишгарон чӣ гуна аз рӯдаи иҷрои ин шарт мебароянд. ана ҳамин таҷҳизоти варзиширо ки шумо мебинед 35 ана ҳамин таҷҳизоти варзиширо ки шумо мебинед 30 килограмм вазнро ташкил медиҳад ва ҳар як варзишгар бо қувваву нерӯи пой ана ҳамин 30 килограмм вазнро мебардоранд. дӯстони азиз, дар ин ҷо довар назорат мебарад ва дар ҳолате ки ба хатогӣ роҳ бидиҳад муҳаммад абдукарим фикр мекунам аз мадди назари довар дур нахоҳад монд. шуморо ададҳо аз 40 гузашт. офарин мегӯем ба муҳаммади абдукарим ки хело хуб ин амалро иҷро карда истодааст. муҳаммади абдукарим машқи бодибилдингро 40 маротиба иҷро намуд. навбати муҳаммад исматов фаро расид. инак дӯстони азиз, муҳаммад исматовро мебинем ки машқи бодибилдингро чанд маротиба иҷро мекунад. бори дигар ёдрас мешавем ки ин таҷҳизоти варзишӣ 30 килограмм вазнро ташкил мекунад.
یعنی این وزن برای ورزشکاران موافق است. فکر میکنم برای آنها وزنی نیست و میتوانند که موافقاً همون قوه و نیروی داشته خود مشق بودی بیلدینگ رو اجرا نمایند. آنها رو ضرور است ورزشکاران رو که این عمل رو به یگان خطایی اجرا نمایند. در اجرای شرط باید پایهای آنها راست باشد و البته هر یک عمل آنها رو داور نظارت میکند. دوستان عزیز، البته اجرای این عمل برای مستحکم ساختن موشک‌های پای تأثیری مثبت میرساند و هر شخصی که میتواند که پایهای خود را باز هم پرقوت‌تر سازد میتواند که از این عمل استفاده نمایند. الکی شماره عددها به 40 نزدیک شده ایستادند. شاید نتیجه محمد عبدالکریم را گذارد. الکی گذشت نتیجه رقیب خود رو به عدد 50 نزدیک شده ایستاده است. خب میبینیم که الکی سرعت محمد اسمتов سستر میگردد. این از اون شهادت میدهد که الکی خسته گردیده است محمد اسمتов. از عدد 60 هم گذشت. آفرین میگوییم با محمد اسمتov. بینید که دوستان عزیز این ورزشکار با همین شماره کم قناعتمند نساخته کوشش کرده ایستاده است که با شماره‌های زیاد این شرط رو به انجام رساند. محمد اسمتov مشق بودی بیلدینگ رو 70 مرتبه اجرا نمود. توجه میکنیم به استعداد فیروز سعیدов. فیروز سعیدов با شرط برنامه پرداخت. اکنون میبینیم که اشتراکی تحت رقم 3 تو کدام اندازه از عهده اجرای این شرط میبرد. میبینیم که اجرای این شرط برای فیروز سعیدov مشکل است، زیرا این عمل رو با سرعت بلند اجرا کرده نمیتواند. فیروز سعیدov توانست که موافق قوه و نیروی خود مشق بودی بیلدینگ رو 10 مرتبه اجرا نماید. توجه میکنیم با استعداد داوود خال محمدزاده. اشتراکی نوبتی است داوود خال محمدزاده. میبینیم که این ورزشگر چند مرتبه مشق بودی بیلدینگ رو اجرا میکند. بار دیگر دوستان عزیز خاطررسانی میکنیم که این تجهیزات ورزشی 30 کیلوگرم وزن رو تشکیل میدهد و هر یک ورزشگر با قوه و نیروی پای این عمل رو اجرا میکنند. داود رو ضرور است که باید با سرعت بلند این عمل رو اجرا نماید. اجرای شرط داوود خال محمدزاده 20 مرتبه رو تشکیل نمود. نوبت شکرالله اودینیف فرا رسید. و میبینیم که این اشتراکی خیلی با سرعت بلند این عمل رو اجرا کرده ایستاده است. شکرالله اودینیف است. شکرالله نیز از دیگر رقیبان خود جسماً کمی خردتر است و باز به این نگاه نکرده کوشش کرده ایستاده است که از عهده اجرای مشق بودی بیلدینگ
ба хубӣ барояд. аҳсан мегӯем. бинед ки хело хуб ин амалро иҷро карда истодааст. шумораи ададҳо аз 20 ҳам гузашт. бояд Шукрулло Одинаев пойҳои худро рост намояд, зеро ин яке аз қоидаҳои шарт мебошад. Шукрулло Одинаев машқи бодибилдингро 25 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Меҳроби Акбаршо. бо шакли довар Меҳроби Акбаршо ғолиби шарти аввали барномаи матин ба шарти барнома пардохт. Акнун мебинем ки Меҳроби Акбаршо дар ин шарт чӣ гуна натиҷаро соҳиб мешавад ва то кадом андоза машқи бодибилдингро иҷро мекунад. дӯстони азиз, бинед ки Меҳроби Акбаршо назар ба рақибони худ хурдтар аст, вале барои ӯ ана ҳамин чиз монеа нашуда кӯшиш карда истодааст ки имрӯз дар барномаи матин бо як маҳорати хуби варзишӣ ҳунари худро нишон медиҳад. аҳсан мегӯем ба Меҳроби Акбаршо. офарин. Меҳроби Акбаршо амали мазкурро 43 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Муҳаммад Исматов дастболо гардид. пас аз интиҳоёби шарти сеюм Меҳроби Акбаршо шумораи холҳояшро ба 27 адад расонид. Муҳаммад Исматов низ дорои 27 хол аст. Шукрулло бо 22 хол мақоми сеюмро касб намуд. Фирӯз ва Довуд соҳиби 20 холиянд. мавқеи Муҳаммади Абдукарим бетағйир монд. бинандагони гиромӣ, расидем ба шарти чоруми барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои маъмулии гӯшингирон мебошанд ки онҳо ин амалро бо тӯб иҷро мекунанд ва ин тӯб бошад 5 килограмм вазнро ташкил медиҳад. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. инак дӯстони азиз, бо шакли довар ин шарт оғоз гардид. акнун мебинем ки Муҳаммади Абдукарим ҷаҳида дар дасти худ ҳамин тӯби 5 килограмм вазн доштаро гирифта ба ҳамин нуқтаи асосӣ меояд. Муҳаммади Абдукарим шартро дар муддати 16.62 сония иҷро намуд. навбати Муҳаммад Исматов фаро расид. акнун иштирокчии таҳти рақами 2ро мебинем ки ҳаракат карда дар дасти худ ҳамин тӯби 5 килограмм вазн доштаро ба нуқтаи муайяншуда мебарад ва сипас аз он тараф боз баргашта ана ҳамин тавр ҳаракат карда ба нуқтаи асосӣ меояд. розаро аст ки боз ҳам бо суръати баланд ин амалро иҷро намояд, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. иҷрои шарти Муҳаммад Исматов 20.57 сонияро ташкил намуд. навбати Фирӯз Саидов фаро расид. Фирӯз Саидовро мебинем дӯстони азиз, хело хуб ҳаракат карда истодааст. аҳсан мегӯем. маҳз бояд ана ҳамин тавр ҳар як варзишгар ҳаракат намояд, яъне ин яке аз машқҳои маъмулии гӯшингирон мебошад. офарин мегӯем ба Фирӯз Саидов. иҷрои шарти Фирӯз Саидов 15.78 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Довуд Холмаҳмадзода. инак иштирокчии таҳти рақами 4 омодагӣ мебинад. бас сипас бо шакли довар ба шарти барнома пардохт. хуб мебинем ки дар инҷо тӯб аз дасташ афтид ва боз кӯшиш карда ин амалро идома дода истодааст. аҳсан мегӯем. хуб мебинем ки на он қадар ин амалро хуб иҷро карда истодааст. баъзан хатогиҳо дида шуд. Довуд Холмаҳмадзода амали мазкурро дар муддати 16.13 сония иҷро намуд. навбати Шукрулло Одинаев фаро расид. инак Шукрулло Одинаевро мебинем. бинандагони гиромӣ, хело хуб ҳаракат карда истодааст. аҳсан мегӯем. ин варзишгар ба монанди иштирокчии таҳти рақами 3 Фирӯз Саидов ин амалро иҷро карда истодааст. яке аз амалҳое мебошад ки бехатогӣ аст. аҳсан мегӯем.
шукрулло одинаев шартро дар муддати 15 васат 60 сония иҷро намуд. навбати меҳроби акбаршоҳ фаро расид. дӯстони азиз, гуфтан ба мавриде аст ки ин амал бо тӯб он қадар кори осон нест, яъне мушкил аст, зеро дар дасти онҳо тӯбе мебошад ки 5 килограмм вазн дорад. дӯстони азиз, меҳроби акбаршоҳ амали мазкурро дар муддати 14:43 сония иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. аҳсан мегӯем. баъди хотимаёбии шарти чорум дар ҷадвал тағйирот ба назар расид. акнун муҳаммад исматов садрнишин аст. меҳроби акбаршоҳ бо 2 хол камтар дар хатти дуюми ҷадвал қарор гирифт. фирӯз ва шукрулло бо имтиёзҳои якранг 29тоӣ зинаҳои сеюму чорумро ишғол карданд. довуд ва муҳаммад бо 25 холи мутаносибан дар зинаҳои панҷум ва шашум ҷой гирифтанд. дӯстони азиз, растем ба шарти панҷуми барнома. шарти навбатӣ машқ дар труниг мебошад. барои иҷрои ин шарт муҳаммади абдукаримро даъват мекунем. дӯстони азиз, мебинем ки муҳаммади абдукарим ин амалро иҷро карда истодааст ва довар бошад назорат мекунад ки ин варзишгар чанд мартаба иҷро мекунад машқ дар трунигро. муҳаммади абдукарим амали мазкурро 7 маротиба иҷро намуд. навбати муҳаммад исматов фаро расид. инак муҳаммад исматовро мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. аҳсан мегӯем. бинед ки хеле хуб ин амалро иҷро карда истодааст. албатта иҷрои ин шарт барои мушакҳои даст хеле фоидаовар аст, яъне барои пурқувват сохтани мушакҳои даст ва ин яке аз амалҳое аст ки ҳар як шахс метавонад мустақилона иҷро намояд. муҳаммад исматов амали мазкурро 12 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди фирӯз саидов. акнун мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 3 чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. офарин мегӯем ба фирӯз саидов ки бо суръати баланд ин амалро иҷро карда истодааст. шумораи ададҳо ба 10 наздик шуда истодааст. аҳсан мегӯем. бинед ки бо кӯшишҳои зиёд фирӯз саидов ин амалро иҷро карда истодааст. ҳарчанд хаста шуда бошад ҳам лек боз ҳаракат карда истодааст ки аз зудаи иҷрои ин шарт ба хубӣ барояд. фирӯз саидов амали мазкурро 15 маротиба иҷро намуд. навбати довуд холмаҳмадзода фаро расид. иштирокчии навбатиро мебинем. дӯстони азиз, дар чеҳраи ин варзишгар мо хастагии зиёдро мебинем ва бо кӯшишҳои зиёд ин амалро иҷро намуда. аҳсан мегӯем. довуд холмаҳмадзода машқ дар трунигро 7 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати шукрулло одинаев. мо мебинем ки шукрулло одинаев машқ дар трунигро иҷро карда истодааст ва маълум аст ки бо ин амал на он қадар зиёд машқу тамрин мекунад дар толори варзишӣ ва мо боварӣ комил дорем ки пас аз анҷоми ин барнома шукрулло одинаев кӯшиш мекунад ҳамарӯза ин амалро иҷро кунад. шукрулло одинаев машқ дар трунигро 10 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди меҳроби акбаршоҳ. акнун мебинем ки меҳроби акбаршоҳ яке аз варзишгарони фаъоли барномаи имрӯзаи матин чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад.
аҳсан мегӯем ба меҳроби акбаршоҳ, чун ҳарвақта дар ин шарт ҳам фаъол аст. аллакай дигар қувваву нерӯи худро сарф намуд. меҳроби акбаршоҳ амали мазкурро 13 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Фирӯз Саидов ғолиб омад. дар шарти панҷум меҳроби акбаршоҳ мавқеашро бо муҳаммад иваз кард. шукрулло одинаев бо 38 имтиёз ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. Фирӯз Саидов бо як хол камтар дар зинаи чорум қарор гирифт. довуд холмаҳмадзода дар зинаи панҷум, баъдан муҳаммади абдукарим мавқеъ гирифт. бинандагони гиромӣ, расидем ба шарти ниҳоии барнома. шарти навбатӣ, шарти ҳалкунанда мебошад. иштирокчиёнро зарур аст ки бояд маҳз дар ан ҳамин шарт тамоми қувваву нерӯи худро сарф намоянд. гуфтам ба маврид аст ки варзишгарон яке аз амалҳои гимнастикиро иҷро мекунанд. барои иҷрои ин шарт муҳаммади абдукаримро даъват мекунем. инак бо шакли довар аллакай муҳаммади абдукарим шартро шурӯъ намуд. ана ҳамин гуна бояд варзишгарон истодагарӣ намоянд ва вақт ҳам сипарӣ шуда истодааст. албатта ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. ҳар як варзишгаре ки ҳар чӣ қадар зиёдтар вазъи худро нигоҳ дошт, ҳамон қадар метавонад ки имтиёзи баландро ба даст орад ва ғолибияти софро соҳиб шавад. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. аҳсан мегӯем ба муҳаммади абдукарим каме дигар мондааст. хуб мебинем ки аллакай хаста гардидааст. муҳаммади абдукарим дигар имкон надорад. иҷрои шарти муҳаммади абдукарим 49,69 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати муҳаммад исматов. инак муҳаммад исматов ин варзишгарам хело варзишгари фаъол аст ки дар шартҳои барномаи имрӯзаи матин фаъолиятии худро нишон дод. акнун мебинем ана ҳамин тавр бояд варзишгарон фаъол бошанд. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро аз толори барҳавои спитамени деҳоти дуобаи ноҳияи варзоб манзури шумо гардонида истодаем. албатта дар ин толори варзишӣ тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ва ҳар як сокинони ин деҳот метавонанд ки аз ин имкониятҳо самаранок истифода намоянд. پنج ثانیه سپری شده. احسن میگوییم با محمد اسمتوف که هرچند خسته شده باشد هم باز کوشش کرده ایستاده است که مدت طولانی وزن خود را نگاه دارد. احسن میگویم دوستان عزیز بینید که خیلی خوب ایستادگی کرده ایستاده است محمد اسمتوف. این هم کاری سخت نیست دوستان عزیز. بنهایت مشکل است که هر یک ورزشگر وضع خود را همین گونه نگاه دارد. حرکت دیگر فکر میکنم که این عملهای او خطا است. محمد اسمتوف توانست که 1 دقیقه و 55 ثانیه ایستادگی نماید. نوبت فیروز سعیدов فرو رسید. اینک با شکل داور علاقه فیروز سعیدов شرط رو شروع نمود. اکنون میبینیم که فیروز سعیدов چند دقیقه وضع خود رو نگاه می‌دارد.
دوستان عزیز می‌بینیم که الکی دست‌های فیروز سعیدov بالارزش آمدن. باز هم قید می‌نماییم که پس از اجرای اینقدر شرط‌ها الکی آنها خسته گردیدند و از همین سبب در شرط نهایی برنامه ما خستگی آنها رو بسیارتر احساس میکنیم. دوستان عزیز، البته این عمل یکی از عمل‌های گیمناستیکی میباشد و این ورزشکاران باشد همه روزه محض در همین طولوری ورزشی یعنی همین عمل گیمناستیکی رو اجرا میکنند. زود خسته میگردد فیروز سعیدov. حرکت دیگر امکانیت ندارد که زیادتر وضع خود را نگاه دارد. فیروز سعیدov توانست که 1 دقیقه و 30 ثانیه وضع خود را نگاه دارد. توجه میکنیم با مهارت داوود خولمحمدزاده. اینک با اشاره داور داوود به شرط برنامه پرداخت. همین گونه باید پایه ها راست باشد. هر یک شرط به خود قاعده دارد. هر یک ورزشکار رو ضرورت و وظیفه دار هستند که در اجرای شرط باید قاعده ها رو درست رعایت نمایند. دوستان عزیز بینید که الکی داوود خولمحمدزاده خستگی خود را بسیارتر احساس کرده ایستاده است. داوود خولمحمدزاده توانست که وضع خالص خود را 45 ثانیه نگاه دارد. توجه میکنیم با مهارت شکرالله اودینایف. اینک شکرالله اودینایف شرط رو ادامه میدهد. دوستان عزیز، پس از چند لحظه غالب و جایزه‌داران برنامه متین معین می‌گردد و بار دیگر خاطررسان می‌نماییم که برنامه متین رو با دستگیری طولوری ورزشی سپیتامین دهات دوبه نویه ورزش به منظور شما گردانده شده‌ایم. از میان 50 ثانیه سپری شد. احسن میگوییم با اشتراکی تحت رقم 5 شکرالله اودینایف توانست که وضع خود را 1 دقیقه و 3 ثانیه نگاه دارد. توجه میکنیم با مهارت مهراب اکبرشاه. اینک میبینیم که مهراب اکبرشاه اشتراکی تحت رقم 6 مدت چند دقیقه وضع خود را نگاه می‌دارد. احسن میگوییم دوستان عزیز. البته اجرای این عمل برای پرقوت ساختن موشک‌های دست خیلی تاثیر مثبت می‌رساند. این هم یک از عمل‌هایی است که از اجرای این عمل از منفعت خالی نیست. از میان 45 ثانیه سپری شد. یک دقیقه سپری شد. آفرین میگوییم با مهراب اکبرشاه. کمی دیگر مونده است. در حالتی که کمی دیگر صبر کند فکر میکنم که غالبیت رو به دست میارد. کمی دیگر مونده است. کوشش نمایید مهراب. ثانیه ها سپری شده ایستادند. الکی میبینیم که دستان او بالا ارزش اومدند.
меҳроби акбаршо тавонист ки вазъи холиси худро 1 дақиқа ва 22 сония нигоҳ дорад ва ҳамин тавр дар ин шарт муҳаммад исматов ғолиб омад. дар шарти ҳалкунанда ҳам меҳроби акбаршо пешсафиро аз даст надод. муҳаммад исматов бо 5 хол камтар мақоми дуюмро аз они худ кард. фирӯз саидов натиҷаи беҳтар нишон дода ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. шукрулло мақоми 4 ва довуд ҷои 5-ро аз худ карданд. муҳаммади абдукарим аз ибтидо то фарҷоми барнома дар зинаи охирин мавқеъ гирифт. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи матинро фирӯз саидов касб намуд. аҳсан мегӯем. мақоми дуюми барномаро муҳаммад исматов касб намуд. офарин мегӯем ба муҳаммад исматов. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин меҳроби акбаршо гардид. аҳсан мегӯем ба ин варзишгари хурдсол ки тавонист ки мақоми аввалро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем. дӯстони азиз, акнун фирӯз саидов мақоми сеюмро аз они худ намуд ва аз ҷониби роҳбарияти ин толори варзишӣ ба ин варзишгарон медали ифтихормаҳо супурда мешавад. ман дар барномаи матин аввалин бор иштирок карда тазоввури ҷои сеюм гаштам ва ман аз ин роҳ афтода нестам. ман дар оянда мехоҳам аз гӯштинги зудо чемпиони ҷаҳон шавам ва парчамбардори ватан шавам. мақоми дуюмро бошад муҳаммад исматов касб намуд. аҳсан мегӯем ба муҳаммад исматов, яке аз варзишгарони фаъол буд ки тавонист ки ҷои дуюмро сазовор шавад. ман дар толори варзиши спитамен аз рӯи гӯштини зудо машқ тамрин менамоям ва имрӯз дар барномаи матин ман ҷои дуюмро ишғол намудам ва варзиш бурду бохт дорад. имрӯз ҷои дуюмро гирифтам, фардо ҷои якумро мегирам. ман ба ҳамсолонам тавсия медиҳам ки ҳамарӯза ба варзиш машғул шаванд. инак дӯстони азиз, медалу ифтихормаҳо ба қаҳрамони барнома меҳроби акбаршо. аҳсан мегӯем ба ин варзишгари хурдсол ки тавонист ки ғолибиятро ба даст орад. аҳсан мегӯем. офарин. ба ҳамсолони худам тавсия медиҳам ки ба гӯштини зудо машғул шавад. гӯштини зудо хеле гӯштини шавқовар мебошад. ман дар таҳти роҳбарии Қурбонов Ҷамшед ва Одинаев Акбаршо тамрин мекунам. дар оянда мехоҳам мисли устодам Қурбонов Ҷамшед гӯштингири хеле моҳир шавам. ман тайёрӣ хуб омадам ва аз худам боварӣ доштам ки сазовори ҷои аввал мешавам. ифтихорнома ба Шукрулло Одинаев мукофотонида мешавад. ифтихорномаи дигар бошад ба муҳаммади абдукарим супурда мешавад. ифтихорномаи дигар бошад ба Довуд Холмаҳмадзода супурида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матин ки бо дастгирии толори варзишии спитамини деҳоти Дӯбаи ноҳияи Варзоб бо варзишгарони толори варзишии мазкур манзури шумо гардид. бовари комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.